ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир оғоз мекунем видеоро бозам аз бозори Корвон. Мехоҳам барои шумо анами вая нишон диҳам. Материалҳои бенигина бисёр хоҳиш карда буданд. Ино медонед пилагӣ меган, пилагиҳои ғафси бад не намин ваяш одиш гӯем мешава. Бисёр ҳам гулҳои хушрӯ доштанд. Аз ҳамин сабаб ман хостам барои шумо нишон диҳам. Паплинакҳои хушрӯванд, ҳам гулҳошон, ҳам мисол хичам барои хона пӯшида нағзай. Чӣ хеле ки медонед паплинои хонапӯшак мисол ман нишон додагӣ ҳастам, 50 сомонашам ҳастай, мисол 45 сомонашам ҳастай. Ин намуде ки ҳозир мебинед 70 сомонаи 3 метраш як либосаш. Марҳамат, агар дар кор боша мо доставка мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай, ин рақамҳои хидмояи 70 сомон 3 метршай. Ина бинед, агар дар кор бошад нависед, беҳад ҳамин материалҳои беҳтарин барои шумо ман имрӯз ба навор гирифтам. Медонам ки бисёриё нағз мебинанд. Хел бенигинора. Ана инаш жаткаяй, бенигинаш рости гап нархаш ба фикрам ки бенигинаш 90 сомонай. Ана вай жатка буд. Рози агар шава бо хушрӯтарак нишон метиҳам. Ина бинед чӣ хел хушрӯакай иш. Гулмайдако, радугаш хушрӯвай, разноцветниёш хушрӯванд. Хулоса ҳамашон. Инора бози нигина мезананд. Иншалло ки бо ман нигиндорошам шумода якта ба якта видео карда мепардом. Марҳамат, чӣ саволе доред мисол доир ба доставка, мо дар анамин рақамҳои ватсапам голос равон кунед ё ки нависед. Албатта ки ман барои шумо ҷавоб метиҳам. Доставкамон дар дохили Тоҷикистонам ҳастай, дар Русияам ҳастай. Ба ҳамаи шаҳрҳои Русия ҳастай. бинед хеле гулакҳои хушрӯ доранд. Рамашка, инчунин гулҳои вай ҳар хела. Ба хости дили подписчико барои хона пӯшидан. Агар дар кор бошад ҳозир тайёр мекунам дигар наворам ки дар ҷо бо паплинои арзонтарак мешава барои хона пӯшидан. Ва ёшам метавонед ки интихоб кунед. Ине ки дидед ҳамашон анау гулмайдаҳо ҳамашон аминора пилагӣ меган. Нархи як либосаш 70 сомонӣ. Боқӣ саломат.